салом ба мухлисони беҳтарин дастаи ҷаҳон яъне Барселона. дирӯз маросими ҷоизаспории Фифа барпо гардид ва дар он беҳтаринҳо дар соли 2021 ҷоизаҳои худро гирифтанд. беҳтарин футболбоз дар байни мардон Роберт Левандовски аз Бавария эълон гардид ва дар байни занон бошад Алексия Путельяс аз Барселона. акнун аҷоибии корро бинед ки дастаи занонаи Барселона дар мавсими гузашта қаҳрамони Лигаи Чемпионон шуд, қаҳрамони Испания дар Ла Лига гардид ва барандаи ҷоми Испания шуд. аммо ҷоизаи беҳтарин мураббии солро дар футболи занона сармураббии Челси Эма Хейс гирифт. инам як тараф беҳтарин футболбози ҷаҳон дар байни занон Алексия Путельясро ки барандаи туби тиллои соли 2021 гардид шомили тими беҳтарин дар соли 2021 накарданд ва ҳатто ягон футболбози дастаи занонаи Барселона дар он тим вуҷуд надошт. акнун мегузарем ба хабарҳои муҳим. муҳофизатгари Барселона Самуэл Умтити ҷароҳати нао бардоштааст ва бояд ҷарроҳӣ шавад. дастаи Ливерпул ба Барселона пешниҳоди трансфери Роберто Фирминиро кардааст. Усман Дембеле то ҳол пешниҳоди Барселонаро қабул накардааст ва Барселона дар ҳамин моҳ мехоҳад ӯро ба Манчестер Юнайтед ё Ньюкасл фурӯшад. ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза дар ягон ҷо ба ҳазур шинед мо бошад сар мекунем. дӯстон, футбол давом дорад ва Премер Лигаи Англия дар ҷӯшу хуруш аст. Брайтон дар майдони худ Челси дар криз қарор доштаро қабул мекунад. Антонио Конте кӯшиш мекунад дар Лестер ба мухлисони Тоттенхем се хол тӯҳфа намояд. МЮ бо Криштиано Роналдо ба Брентфорд мераванд. оё Криро баъди ҷароҳат метавонад гол занад? Тамошои бозиҳоро бо 1х ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барса TG. ссилкаи бозӣ дар коментария. ба ҳама муваффақият. муҳофизатгари Барселона Самуэл Умтити ҳангоми тамрин ҷароҳати вазнин бардоштааст ва бояд имрӯз таҳти назорати таибони бошгоҳ ҷарроҳӣ шавад. танҳо баъд аз ҷарроҳӣ муҳлати баргаштани футболбоз маълум мегардад. дар мавсими имсола Умтити ҳамагӣ дар як бозии Барселона иштирок намудааст ва аз ин пештар шаҳрномаашро то соли 2026 бо Барса идома дода буд. барои Умтити аллакай расму анъана гардидааст ки баъди ҳар як шартномаи нав ҳатман бояд ки ягон ҷои пояшро шиканад. яке аз муваффақтарин футболбозони аср дар якҷоягӣ бо Дембеле Умтити аст. умуман ягон кор накарда 20 миллион евро дар як сол маош доштан кори осон нест. сабаби идомаи шартномаи Умтити ва кам кардани маоши ӯ дар он буд ки тавонистанд Ферран Торресро ба қайд гиранд. маоши Умтитиро аз 20 миллион ба 6 миллион евро поён фароварданд ва умедвор буданд ки ягон даста пурра маошашро бардошти худ гирифта Умтитиро ба иҷора мегирад. вале бадбахтона Умтити на камтар аз 3 моҳ ҳатто тамрин карда наметавонад. вале тибқи хабарҳои охир Умтитиро бо сабаби ҷароҳаташ метавонанд то охири мавсим таоман аз қайд бароранд ва ба ҷояш дигар футболбозро бе ягон мушкилӣ ба қайд гиранд. мувофиқи хабари нашрияи Daily Mail, дастаи Ливерпул пешниҳоди гузариши Роберто Фирминиро ба сафи футболбозони Каталониё кардааст. Ливерпул омодааст ки бар ивази 16.5 миллион фунт стерлинг Фирминиро иҷозаи гузаштан ба Барселонаро диҳад. шартномаи Роберто Фирмино бо Ливерпул то соли 2023 муҳлат дорад ва роҳбарияти бошгоҳ барои идомаи он саросима нест. ба замин Диего Жота дар рақобат барои ҳайати асосӣ Фирминоро аз саф берун карда истодааст. аз баъри савоб, агар ҳамин хабар рост бошад, ба ҷои Усман Дембеле гирам беҳтарин кор мешавад. агар дар ҳақиқат Фирминиро ба Барса пешниҳод карда бошанд, 16.5 миллион фунт стерлинг барои чунин футболбоз пардохт кардан чунин менамояд ки гӯё мо бепул яке аз беҳтарин ҳамлагари универсалиро ба бошгоҳ овардем. худи Фирмино ҳам эҳтимолан зид намешавад барои гузариш ба дастаи нав, зеро кайҳо боз ӯ ҳамлагари асосии Юрген Клоп маҳсуб намешавад. баъди ҷавоби рад гирифтани Усман Дембеле ва агенташ барои идомаи шартнома, Барселона ба Манчестер Юнайтед ва Ньюкасл трансфери Дембелеро пешниҳод кардааст ва дар ивази 20 миллион евро омодааст ки ҳамин зимистон Дембелеро фурӯшад. вале дар Барселона медонанд ки Усмон кайҳо боз шояд бо ягон даста қарордоди пешакӣ кардааст ва то тобистон Барселонаро тарк намекунад ва ин кор тамоми нақшҳои Барселонаро барои фурӯхтани футболбоз барбод медиҳад. Дембеле 40 миллион евро маош талаб дорад аз Барселона ва дар сурати то охири равзанаи трансферӣ пешниҳоди бошгоҳҳоро қабул накарданаш ӯро метавонад аз иштирок дар бозиҳо то охири мавсим маҳрум намоянд.
гумон мекунам Дембеле бо агенташ кайҳо боз ин нақшаҳоро дар сар доштанд ва таҳдид кардани ӯ ки агар шартномаро идома надиҳад то охири мавсим дар курсиҳои эҳтиётӣ мешинад, фоида надорад, зеро ӯ хеле зирак аст ва барои ин кор худро омода карда буд. Футболбозе ки 4 сол бозӣ намекард ва миллионҳо евро маош мегирифт, 6 моҳи дигар ёнбош кардан ӯро ба гуфти шумо метарсонад? Не албатта. Ньюкасл барояш аз он маоше ки талаб дорад зиёдтар пешниҳод кардааст, вале танҳо дар сурати ҳамчун агенти озод ба даста омаданаш. То ҳамин дам бо ваъдаҳои дурӯғ Дембеле фақат вақт мекашид то ки ӯро ба фурӯш нагузоранд. Манчестер Юнайтед ҳам барои омадани Дембеле зид нест ва музокироти Барселона бо Юнайтед оиди ивази футболбозон хуб рафта истодааст, вале шубҳанок аст ки то тобистон Дембеле Барселонаро тарк намояд. Дастаи Рем ва Борусияро фиреб додани ӯ бояд ба Барселона дарси ибрат мегардид ки агар ду дастаро фиреб дода тавонист, чаро бояд Барселонаро фиреб надиҳад. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол дар Телеграм ва Инстаграм канали Барса ТЖ обуна нашуданд, хоҳиш мекунам бо мо ҳамроҳ шавед. Дар он ҷо хабарҳои тару тоза дар бораи дастаи дӯстдоштаамон ҳамарӯза мебарояд ва шумо он хабарҳоро метавонед бо дигар мухлисони дастаи катонлӣ муҳокима намоед. Ссилкаи Телеграм ва Инстаграм канали Барса ТЖ дар описания ва комментария ин видео. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаӯча дар паноҳи Аллоҳ.